Ассалому алейкум ҳамакаса. Созен хубен тинҷен иншаллоҳ. Дуо мекунам ки ҳаматон соз бошен. Имрӯз мехоҳам як чиза бугумтона ки бениҳоят шуморо намедонам мара ба гирья овард. Мисол ман ҳамаи ура дар шумо гуфта наметавонам иҷа, барое ки минути инстаграм камӣ мекунам. Просто ҳаёти як духтараке ҳаста ки мақсад бисёри мо бачаҳои мо мегӯянд ки айби духтарай. То што агар духтар хчавай накуна, бача ҳеҷ кораш карда наметавона. Не, ҳамаи гапо просто гапи холиай. Биёзи гапоро як тарафа мемонем. Иншаллоҳ бо дабораи ё бо гап мезанем. Мегӯянд ки болои ҳар як зуре ҳастай. Мисол то одам маҷбур нашавад пеши як кас гардани каҷ намекунад. Иҷои гадугиш нестай, иҷои як каса пас заданаш нестай ва ҷои хебқапию барои лайк просмотршам нестай. Ман баъди ҳамин проблемаи ҳамин духтарак бартараф шудан, ман ин видеома удалит мекунам. Просто мехоҳам ки ҳамин мо тоҷикон 9 миллионем, 2,5-3 миллион монда агар дар Россия боша, 1 рубли 2 рубли ҷамъ кунем, агар мисол проблемаи ҳамин духтарак яктарафа мешавад. Просто духтарак мисол да ёдам ки хатоги кадаги духтари катаи хона агар бешавҳар боша буромадаги боша, ман мегӯям ин метавона раҳша ёфта. Лекин не, ихе нестай. Ва ҳар инсон дар зиндагӣ хато мекунад ва проблемаи худаш да худаш басандагӣ мекунад. Ҳамин лично ман худам мисол вақте ки да проблема як кас ёрдам мекунам ва кӯш мешавам, мисол худаш да ман як мотиватсия метиҳад. Гӯё ки проблемаи худам як тараф ҳал шудаги бигем да. Просто вақте ки мушкили як кас да ёрдам мекунӣ, ёрдам худаш ай дигар тараф да ту меоя и хубияй просто савобай. Ҳозир мисол гапҳои беҳудара як тараф мемонем. Ҳамин духтарака внимательно гӯш мекунем ва ёрдамаш мекунем. 1 рубли 2 рубли чанқа ки дастмон биёя. Пули шумо да ман насиб накуна ва мақсад ман барои ягон беҳудакориам намекунам. Ҳозир чӣ хеле ки ман шумо мебинем, ҳама ҳамин дар ҳамин сайтҳо мисол вай мекунам. Ҳамин духтараки морам ҳозир камтарам хеле проблема да халтидагия ки ҳозир падар модараш ай бардомдаги дажа ай пишти як бача. Ӯ бача ира 5 сол шуд қатиш гап мезана ва мебара ира маҷбури никоҳ мекуна, дажа ҳомила дорай. Мақсад духтарак студентай наметавона дажа то дарсша рафта. Духтарак хоҳиш кард ки ман номша нагирам да иҷа. Барам қа илтимос мекунам то на биёен ҳамин духтарака ҳамчиқири бирорем, то ки камтаракам бошад дар зиндагӣ саҳми худро бирасонем.